соҳаи тандурустӣ зери таваҷҷӯҳи доимии давлату ҳукумат қарор дошта дар замони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба сокинони мамлакат тадбирҳои муҳим амалӣ гардонида мешавад. дар шаҳри Турсунзода низ ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани ташхису табобат ва хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ воридоти таҷҳизоти наву замонавӣ, дастгоҳҳои рақамӣ ва муҷаҳҳазгардонии ҳуҷраҳо бо лавозимоти зарурии тиббӣ марҳила ба марҳила анҷом дода мешавад. аз ҷумла дар 6 моҳи соли 2024 ба беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода дастгоҳҳои рентгении сайёр, сабти барқии дил, оксигенератор ва дигар таҷҳизоти муосири тиббӣ ворид гардидааст, ки кори табибонро осон намуда ба сокинон хизматрасонӣ мекунанд. дар ин баробар барои бистаринамоии беморон 85 кати функсионалӣ ворид гардида дар ҳуҷраҳои ташхису табобат насб карда шудааст. ҳамзамон ба омода намудани кадрҳои ҷавону болоёқат ва мутахассисони соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. бо ин мақсад дар доираи таҷлил аз рӯзи табибон дар маҷлисгоҳи беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода конференсияи илмӣ назариявӣ таҳти унвони солимии миллат аз тафаккури насли ҷавон вобаста аст баргузор гардид. маърузачиён нақши табибонро дар беҳдошти солимии ҷомеа ва ташаккули тарзи ҳаёти солим ба соназаррас арзёбӣ намуда, такмили таҷрибаи мутахассисони ҷавон ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ гардонидани сатҳи хизматрасонии тиббӣ зарур шуморида шуд. ҳоло дар беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода 33 шуъба ва 570 кати бистаринамоӣ фаъолият менамояд. айни замон дар беморхона зиёда аз 1100 нафар кормандон фаъолият мекунанд, ки аз он 160 нафар табибон ва 563 нафар ҳамшираҳои тиб ба табобату нигоҳубини беморон машғул ҳастанд. дар фарҷоми конференсия як қатор кормандон ва собиқадорони соҳаи тиб, ки фаъолияти назаррас доштанд, бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қадрдонӣ гардиданд.